пешгирии зӯроварӣ на танҳо проблемаи тоҷикону тоҷикистониён аст, балки ин проблемаи тамоми дунё аст, ки то имрӯз ҳалли худро наёфтааст ва мо танҳо дар якҷоягӣ, дар ҳамкорӣ ва дар мувофиқа бо якдигар метавонем ки ҳалли ин масъаларо ёбем. Ва имрӯзҳо гуфтанӣ ҳастам, ки дар назди Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагони вазорату идораҳои дахлдор гурӯҳи корӣ таъсис дода шудааст ва инчунин саросари ҷумҳур 110 марказҳои машваратию иттилоотӣ мавҷуд аст, ки дар он ҳафтаи 2-3 маротиба ройгон маслиҳатҳои равоншиносон ва ҳуқуқшиносон дода мешаванд ба он шахсоне ки муроҷиат мекунанд. Дар он тамоми масъалаҳо дида мешавад, на танҳо масъалаҳои пешгирии зӯроварӣ, балки тамоми он масъалаҳое ки сокинони ҷумҳурро имрӯз дар садди роҳи онҳо шудааст ва онҳо низоъ доранд ба ягон нафар равоншинос ё ҳуқуқшинос. Доиди хушунат як чизро гуфтанӣ ҳастам, ки бештар хушунат дар вилояти Суғд ба қайд гирифта шудааст ва мо ҳоло дар кумита оиди ин масъала як корбарӣ карда истодаем, ки ҳамин муаррифӣ низ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон охирон мондааст. Мумкин бошад, ки он масъалаҳое, ки дар вилояти Мухтори Кӯҳистону Бадахшон беҳтар ба роҳ монда шудаанд, он масъалаҳоро барои вилояти Суғд пешниҳод кунем, яъне ки мубодилаи афкор барои чӣ дар вилояти Суғд бештар асту, барои чӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистон оид ба хушунат камтар аст.